فروغی صبحی دانایی کتاب است در نامیناسیای ایجادی نظم و نثر. دиректори муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 3 ноҳияи ҷалолиддини балхӣ қосима зебунисо. маълуми азиз, шуморо барои ғолибият ба даст овардан дар даври ҷумҳуриявӣ озмуни фуруғи субҳи донаи китоб аст. табрику таҳният гуфтам, барои шумо муваффақият ва комёбиҳои нав ба навро орзу менамоем. ташаккур. хуб, мехостам суҳбатамонро аз он шурӯъ намоям ки шумо тасаввури худро нисбат ба баргузории ана ҳамин озмун баён мекардед. Чӣ тасаввурот доред дар ин озмун? Чӣ эҳсосот гирифтед аз ин озмун? ассалому алайкум. воқеан баргузории озмуни фуруғи субҳи доноӣ як сабқати бузурге буд ки маҳз бо воситаи баргузор кардани чунин озмун мо тавонистем ки чеҳраҳое ки паси парда буданд ва чеҳраҳое ки дар ҳақиқат онҳо истеъдод доштанд, мо тавонистем ки чунин чеҳраҳоро шиносем. ва ман ҳамчун иштирокчии озмун як тасаввуроте ба худ гирифтам ки дар давраи баргузории ҳамин озмун вақте ки шахс вориди китобхонаи миллӣ мегардад, вақте ки мебинӣ ки чӣ қадар талош, чӣ қадар заҳмате ки он хонандагоне ки дар иштирокчии озмун буданд дар он вақт доштанд, шахсро бори дигар ба зиндагӣ дилгар месозад. Чунки воқеан баъди ҳамон баргузории озмун, баъди оне ки вақти мебинӣ ки чӣ қадар мардуми тоҷик дар ҳақиқат китобдӯстанд ва мебинӣ ки ишқи хонандагон нисбат ба китоб, нисбат ба омӯхтан чӣ қадар зиёд аст, як ҳиссиёте ба инсон фаро мегирад ки ва ман шахсан ҳамчун иштирокчии озмун ба чунин хулосае омадам ки воқеан мо мардуми тоҷик метавонем ки анамин илму донише ки дар худ дорем, миллати тоҷикро боз ҳам поянда нигоҳ дорем ва тамаддуне ки дар халқи тоҷик аст, онро боз ҳам мустаҳкам кунем. ва рости тасаввуротҳо хеле зиёд буданд. воқеан як озмуне ки инсонро ба як қуллае мебарад ки дар дили ҳар як инсоне ки дар ин озмун иштирок кард, ҳар як шахсе ки дар ин озмун иштирок кард, воқеан як ҳиссе фаро мегирад ки такрор карданаш душвор. салом бошед маълуми азиз. хуб, мехостам фаҳмам ки ҳамин эҷод кардан шумо аз қай оғоз кардед? барои чӣ аз ҳамин эҷодиётро интихоб кардед? дар ҳақиқат шеър ин зиндагист. воқеан эҷод кардани шеър аз давраи дар муассиса таҳсил намудам ва инчунин аз давраи донишҷӯӣ, вақте ки аввалин маротиба маҳфили устод Хайрандеш амал мекард дар шаҳри собиқ Қурғонтепа, ва анамон маҳз амон вақт мо як ҳисси шеър гуфтан дар дили мо пайдо шуда буд. аммо эҷод кардан ин як чихеле гуфтам шеър зиндагист ва метавонад ки ҳам дар ҳолати хурсандӣ биёяд, ҳам дар ҳолати ғамгинӣ биёяд. албатта мо тавонистем ки каму бешам бошад дар он лаҳзаҳое ки маҳфилҳо амал намекарданд, мо тавонистем ки аз худ мисол он шеърҳои навшогирдонае ки мисол мо бе ёрдами устодон кор мекардем, тавонистем ки ҳамон шеърҳои худро ҷамъ биёрем. ва албатта анамин подоши анамон меҳнатҳо буд, албатта он хизмати бузурги устодон буд ки мо тавонистем ки назмро аз шеър фарқ кунем. албатта ин чихеле ки мегӯянд на ҳама шеър назм шуда метавонад ва воқеан ин чунин аст, чунки шеърро ҳама мегӯяд, аммо ба риштаи назм кашидан ин дигар аст. илҳом аз куҷо мегиред шумо? илҳом аз зиндагӣ, илҳом аз табиати зебое ки мо дорем, аз анамин кору пайкоре ки имрӯзҳо фарзанди бароманди халқи тоҷик муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, президенти ҷумҳурии мо, чӣ қадар талошу заҳматҳои худро дода истоданд барои пешравӣ, барои ободу зебо гардидани ҷумҳурии мо. мазан ҳамин чизҳо аст ки мо илҳом мегирем ва моро водор месозад ки чизе гӯем. Он чизе ки дар дили худ дорем
нисбати чунин шахсон, нисбати онҳое ки дар ҳақиқат имрӯз миллати тоҷикро метавонанд ки ба як арсаи баланди таърихӣ бароранд ва мо маҳз ҳамин сабаб мешавад ки мо ба илҳом меоем ва шеър мегӯем. назари шумо мехостам бифаҳмам ки оё ҳамин баргузории озмуни фароғи субҳидонои китоба аст омад дар ҷумҳурӣ барои дарёфт кардани истеъдодҳои наврас ягон кӯмак мекунад, истеъдодҳои нав, масалан шоиро, иҷодиёт, масалан дар дигар номинатсияҳо онҳо китоб мехонанд, китоб аст. Шумо бошед масалан иштирокчиёни ин номинатсия баръакс эҷод мекунед. воқеан вақте ки ман соли дуюм буд ки иштирокчии озмун будам, соли гузашта вақте ки ман дар озмун иштирок кардам, гарчанде ғолиб наомадам, аммо як сухани устод Камол Насрулло барои ман басанда буд ки ба ман чунин гуфтанд ки Зебунисо, шумо ҳамин бозёфти беҳтарини ман дар ин озмун ҳастед. хай насиб қисмат набуд ки соли гузашта ман ғолиб биям ва албатта кӯмак мекунад, чунки воқеан вақте ки ба бахши назм вақте ки мебинӣ ки чӣ қадар мо истеъдодҳо дорем, чӣ қадар истеъдодҳое ҳастанд ки дар ҷумҳурӣ, ман на танҳо вилояти Хатлонро дар назар дорам, умуман дар ҷумҳурӣ вақте ки онҳо шеърҳои худро қироат мекунанд, дар ҳақиқат вақте мешунавем, вақте гӯш мекунем, мо хурсанд мешавем ки адабиёт метавонад ки адабиёти минбаъда метавонад ки каме пешравӣ дошта бошад, агар маҳз ҳамин шоироне ки буданд мисол дар озмун ширкат варзиданд аз болои худ бояд бештару бештар кор кунанд. замина барои адабиёти оянда ҳаст. бале, замина барои адабиёти оянда мо дорем, агар бештар чихеле гуфтам онҳо кор кунанд. Ва ин албатта ин хурсандии асосии ҳамин аст ки адабиёт ҳеҷ вақт чӣ гӯям, адабиёти мо метавонад ки боз боло равад, боз рушд кунад, боз анамон мисли Рудакию, Фирдавсию, Мавлавии бузург боз дигарон пайдо шаванд ки дар ҳамин пояи адабиёт як устуворӣ, қадамҳои бештару бештар гузоранд. аввалин шунавандаи шеъри ман шояд ҳамин оина бошад. ман худам барои худам қироат мекунам, барое ки вақте ки шеър бештар эҷод мекардам дар шабакаҳои иҷтимоӣ, вақте ки мо саҳифа доштем мегузоштем, ба ман бештар суол медоданд барои чӣ фақат шеъри ғамгинӣ, шояд зиндагӣ буд, шояд ҳаёт буд. Аввалин шунавандаи ман писарам. бале, барои писар. Бед як пешниҳод мекунам. Шумо гуфтед шоир ҳастам. Шумо мисра дар бораи рӯзномаи Хатлон ягон мисра шеър эҷод кунам метавонед? Бадоҳатан. рӯзномаи Хатлон. ман ҳатман шумо дар шеър не ғазал эҷод мекунам, не ки вақт бутед. Устод арзуандаан аввалин шахсе ки ғолибияти ман дар боварӣ доштан устод Нозирҷон буданд. дар мо интизори ғазал дарем. ҳатман. Хоб маҷмӯаҳо ҳаст. бале, аввалин маҷмӯаи ман соли 2020 бо номи ҳадиси аз шукуфтанҳо аз шоб баромад ва рости гап ки ҳама медонад ки соли 2020 дар ҳақиқат барои мо соли душвор буд. аз ҳамин сабаб буданд, вале мо кӯшиш кардем ки ҳамин маҷмӯаи аввалини худро, чунки ман иштирокчии озмун будам ва бояд дар ҳамон озмун маҷмӯаи худро пешниҳод мекардам ва хушбахтона тавонистам ки аввалин маҷмӯаи худро бо номи ҳадиси аз шукуфтанҳо аз шоб барорам ва худо хоҳад насиб кунад аз рӯи номинатсия ки ман дар озмун иштирок кардам, ҷамъи ҳамаи он маводҳое ки мо пешниҳод кардем ба озмун худ боз як китоби дигар аст, насиб рӯзҳои наздик. Тахаллус доред? бале, ман тахаллус дорам бо номи интизор. бале. аз ҳама саволи ҷолибтарин ҳамин ки маблағе ки аз озмун гирифтед куҷо мешавад, чӣ мешавад? ман омӯзгорам, ман роҳбари муассиса, модар пеш аз ҳама. болои роҳбар будан, модар будан, ман як вазифаи муқаддаси дигар дорам. ин роҳбари ташкилоти кӯдакони маъёб дар шаҳри Бохтар бо номи Интизор. шояд
на ҳамагон аз ин чиз воқиф бошам. ва мақсади ман вақте ки дар вилоят иштирок кардам, дар худам хеле чӣ гузоштам ки агар раваду ман дар озмун ғолиб биёям, аввалин коре ки мекунам тӯҳфа ба анамон кӯдакони маёб дар соли нав. худо хоҳад ман рӯзномаи хатхона ҳатман даъват мекунам. ҳатман. шумо гуфтед ки омӯзгор ҳастед, шоира ҳастед, бале, модар ҳастед, роҳбар ҳастед. ҳамаи ҳамин як аст ё алоҳида аст? фарқият байни ино чи аст? интизор омӯзгор, интизор шоира, интизор модар, интизор роҳбар. пеш аз ҳама ман фикр мекунам ки шоирагӣ, шоира шудан, шоира будан ин касб нест. шоирагӣ ин завқ аст, шавқ аст. як шояд истеъдодам бошад, аммо роҳбар будан ин дигар чиз аст. роҳбар будан дигар чизро талаб мекунад, чунки роҳбар вақте ки мисол дар муассисае ки ман роҳбарӣ мекунам, қариб 800 талаба хонанда унҷо таҳсил мекунад ва бояд роҳбар ҳамаи он хонандагоне ки таҳсил мекунад, ҳамаи хислату рафтору гуфтори онҳоро бояд омӯзад, донад ки кадом хонандаи вай чӣ гуна аст. албатта модар будан ин касби ба фикрам аз ҳама чизи пуршараф аст. вақте ки ба номи мубораки модар мушарраф мегардӣ, душвор аст. ҳам модар будан, ҳам роҳбар будан. аммо шоирагӣ ин шавқ аст, завқ аст. метавонад ки дар кадом ҳолате ки набошӣ, метавонӣ ки шеър гӯӣ. агар илҳом дошта бошӣ, агар шавқ нисбати анамон шеър гуфтан дошта бошӣ, метавонӣ шеър гӯӣ. аммо роҳбарӣ тамоман чиз дигар. ҳар як шоир, эҷодкор шеър эҷод мекунад, мақола менависад, китоб менависад, фарзанд ҳисоб мешавад. ва вай дар майна интихоб карда дорад беҳтарин. як ғазали беҳтарин ихтиёр мекунад. ту магӯ ошиқи рӯям шудаӣ, ишқро аз дили худ берун кун, варна аз оташи он пажмурда мешавад чеҳраи хубат ки маро чашм ба ӯст. ҳеҷ чизи дигаре лозим нест. ман ба ҷои ту бар ҷои худам дорам дӯст. ту фақат бо ман бош. чаро интизор? саволи душвор. албатта вақте ки ҳамин тахаллусам ман ба худ интихоб кардам, савол бисёр буд. роҳи киро интизорӣ? киро нигоҳ мекунӣ? барои чӣ интизор? интизори ман фақат як сабаб дошт. ман фарзанди бемор доштам. он кас ҳозир 18 сола. фақат як чиро интизорӣ мекашидам ки шифо ёбад. ан ҳамин сабаб шуд ки ман ба худ тахаллуси интизорро гирифтам. се шоиру номар дошта? се шоир дӯст дошта? шоиронро ман ҳамашон дӯст медорам, чунки аз ҳар як шоир метавонӣ як чӣ барои худат бигирӣ. шоирони дӯстдошта: устод Гулрухсор, устод Озар Салим ва устод Камол Насрулло. классикон бештар Бадриддин Ҳилолӣ, ҳофиз, Мавлавӣ. китоб баъдие мехонед? бале. се китоби дигар ки тавсия дид ки хонад? тавсия медиҳам бештар ба онҳое ки агар барои эҷод даст ба эҷод мезананд, барои эҷод кардан мехоҳанд, бисёр тавсия медиҳам китоби устод Камол Насрулло «Шеър кист, шоир кист». ин китобро тавсия медиҳам ва албатта беҳтарин китобе ки моро метавонад ки ба як роҳи дурусти зиндагӣ ҳидоят кунад, ин Маснавии Маънавии Мавлоно Ҷалолиддин Балхӣ ва албатта шеърҳои китобҳои устод Озар Салим «Хурмои эътиқод» ва «Шарқ нозуқсуханист». хуб, шумо гуфтед ки дуюм сол дар озмун иштирок кардед. бале. фарқ соли якум ва соли дуюм дар чӣ буд?
тафовут дар бартарӣ, камбудӣ, пешрафт? вақте ки шахс дар соли якум вақте иштирок мекунӣ ғолиб намеоӣ, аллакай худ дарк мекунӣ ки ман чӣ камбудие доштаму ғолиб наомадам. ва метавонӣ ки як сол ман ҳамчун шахсан худам дар назар дорам ки ман ҳамчун иштирокчии озмун вақте ки соли аввал ғолиб наомадам, аллакай ман хатогиҳои худам медонистам ки ман дар куҷо хато кардам ва чӣ камбудиҳо доштам, дар шеъри ман чӣ камбудӣ буд. ва ман як сол вақт доштам ки аз болои шеъри худ кор кунам. ва маҳз анамин тафовут, анамин камбудиҳое ки дар соли гузашта ман карда будам, тавонистам ки ҳамон камбудиҳои худро ислоҳ кунам ва аз болои худ бештар кор кунам, бо устодон бештар суҳбат кунам. ва ин сабаб шуд ки имсол ғолибият насибам гашт. ва аз ҳама муҳимаш барои ман бештар аз ҳама як воқеаи аз ҳама фаромӯшнашудани он буд ки ман ҳатто дар шоҳҷоиза тавонистам ки иштирок кунам, бале, қувваозмоӣ кунам, гарчанде ғолиб наомадам. хуб, дар ҳамон озмун вақте иштирок мекардед, бештар савол ҷавоб кардан барои шумо бо кадом аъзои канал душвор мекард? шоҳҷоиза фарқ надорад дар кадом? дар бахши назм суолу-ҷавоб аслан ба мо дар мавзӯи шеър буд. вақте мавзӯи шеър бошад, мо душворӣ надорем, чунки шеър мо эҷодкорем. агар дар мавзӯи шеър мо агар надонем, мо эҷод карда наметавонем. аммо вақте ки ман ҳамчун иштирокчӣ дар бахши шоҳҷоиза барои дарёфт кардани шоҳҷоиза иштирок кардам, саволи душвор барои ман як саволи душвор буд ки вақте ки ба ман суол доданд ки аз шоирони амрико як шеър қироат кунед. дар ҳақиқат ҳамин суол барои ман душвор буд, чунки ман намедонистам аз шоирони амрикоӣ ман ягон шеър намедонистам. хулоса ман фикр мекунам ки ғолибияте ки ман имрӯз ба даст овардам, ин на танҳо ғолибияти худи ман, на танҳо ғолибияти муассисаи ман, ин ғолибияти тамоми вилояти хатлон аст. чунки дар ҳақиқат вақте ки дар он ҷо номатро мехонанд, вақте ки вилояти хатлон мегӯянд, барои ман ҳамчун як шараф аст. хулосаи ман ҳамин аст ки бештар ба он шахсоне ки бахусус ба президенти ҷумҳурии кишвар муҳтарам эмомалӣ раҳмон изҳори ташаккур мекунем барои чунин як озмуни бонуфуз, ба ҳамаи он ташкилкунандагони ин озмун ки дар ҳақиқат онҳо заҳматҳое ки онҳо кашиданд дар он чанд рӯзе ки мо дар китобхонаи миллӣ будем, изҳори ташаккур мекунам ва боварӣ дорам ки бо баргузор кардани чунин озмунҳо мо метавонем ки боз исбот созем ки мо дар ҳақиқат пайравони анамон мавлоною фирдавсии бузург ҳастем. бинандагони гиромӣ, ин буд мусоҳибаи мо бо иштирокчии даври ниҳоии озмуни фуруғи субҳи доноӣ китоб аст дар номинатсияи эҷод намудани назму наср, шоира Интизор. با ما باشید.